Бародаро пистун шабинед. Ина бародаро гови шведси зотӣ. Гови ширдор, гусалачаш. Ина гови сир бародаро. Широшай бародаро чӣ мерезанд. Гови ширдор. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Бародарони азиз, хуш омадед ба канали Таҷик хариду фурӯш. Дар видеои имрӯза беҳтарин говҳои ҷӯшон, ҳар як пистун ёс михай калун калун. Ҳатман видеоро бародарон то охира тамошо кунед ва дастгирии худро фаромӯш накунед. Дар видео лайк монед ва видеоро поделиться кунед. Ҳазор раҳмати калон. Рӯзи саиди ҷумъа ба ҳаматон муборак бошад. Бародарони азиз, Худованд ҳаматон нигаҳдор бошад. Ҳатман бародарони азиз, илтимос, видеоро то охир тамошо кунед. Дастгирии шумо пешравии мо, пешравии мо ҳам дастгирии шумо, бародарони азиз. Худованд нигаҳбонту бошад. Мо боша видеоро сар мекунем. Гови ширдор, гусалачаш, широшай бародаро чӣ хел мерезанд. Нархша чанд каяка? 11 000. Бозор чанд дора? Худа да чанд ҳазор розӣ барои фурӯхтан? Да 10 000. Ина бародаро пистунаду шир чӣ хел мерезанд. Ина гови зотӣ бародаро, алабала ғаноҷим бас. Ина якум гусалашай, гусалачаш якум, якум гусалачашай. Ина гов бародаро тамошо кунед гова. Нархша чанд каяка? 18 000. Нархша 18 000 мега. Бо савдо мешавам. Ин бозор чанд дора? 14.5. 14.5-уш бозор кайсаси. Ина гови зотӣ бародаро, гови ширдор, ин гусалачаш. Бародаро, пистуна бинем, мошааллоҳ, ай пистунаш баҳри шумои бародарои ғариб. Ин нақша чанд каяка? 10 000, 9 000. Бозор чанд дора? 8 000. Худа да чанд ҳазор розӣ яка? Мақсад, да чанд литр розӣ барои фурӯхтан? Кадме зиёд шикна. Бародаро, пистуна бини хиту. Гови ширдор, гусалачаш. Ака, мо бегуна нестем, иқа басин ва ҷанг менӣ. Ина бародаро, гови ширдор, пистунаш. Ҳоли ҳеч ка тамошош надора ва ғарибо тамошош менанд. Ай Россия бародаро. Э, ака, тура съёмка намена, тамошобино кам мешаванд. Нархи чанд ака? 15 000. Бозор чанд чи дора? 12 000. Ина бародаро, гови ширдор. Ина бародаро, говои зотӣ, гови шир мети ака? Ай ғуноҷин будааст. Ина, мошоалло, нигаҳ кунед бародаро, ғуноҷине чанд хай. Нархша чанд кай, акаҷон? 15 000. Бозор чанд чи дора? Гови зотӣ бародаро, 15 000 гуфтаиса соҳибаш. Бозорда оли нав дуромадаге, савдош накаҳано. Гови ҷӯшо, гусалачаш бародаро. Нархша чанд дори, акаиша? 13 000. Гусалачаш қати 13 000. Чанқаи шир медода буша? Камера дигар 5-6 литр шир дора, мошалло. Ина бародаро, 5-6 литр шир дора. Ина бародаро, гови зоти российский, шохам надора, мошаалло. Гова бине бародаро, ширш рехта. Нархша чанд каяка? 15 000 гуфтаи сая. Бозор чанд дора? 10 000. Шумо да чанд ҳазор розӣ, ака, барои фурӯхтан? Рост, рост. Ина, бародаро, гова бинед, гови сия, гови ширдор, ди гусалачаш. Бародаро, гова тамошо кунед. Пистонаш нақша чанд кай, яка? 7000. Бозор чанд чи дора? Ҳар хелай да бозоро. Гов, гови сип сия. Шир чанд кай медода буша? 6 литр шир дора. Гови ҷӯшо, гусалачаш, гусалачаш. Ин нақша чанд ка, яка? 9000-ш мегӯ. Бозор чанд дора? 7500. Гова тамошо кунед, бародаро. Шир метия, гови ширдор, бародаро. Пистонаш нақша чанд ка, яка? Не, тамошо кунед, бародаро. Ина гови зард, ин гусалачаш. Нархи чанд ка, якаҷон? Нархи чанд? Шашним. Чанд? Шашним. 6500 гуфтаси. Бозорда чанд чиз доранд? Бозорда чанд чиз доранд? 5800 розӣ нести? Зад нохӯрду салом. Бародаро, нархҳои гово дар бозори Ҳоҷишариф. Гови ҷӯшо, як гусалачаш. Нархи чанд бошад? Чанд? 8500 гуфтаси. Бозорда чанд шуд? Дар бозор 800 шикарисанд. И чанд қай шир медода боша, акаҷон? 4-5 литр шир дода. Гови ширдор, гови ширдори гусалачаш. Бародаро, пистонаш. Ин нархи чанд боша, акаҷон? 7000. Ҳозир бозор Тамошо мекунед. Фаҳмо, рост мегӯ, рост мегӯ. Бозор чанд дора, ака? Бозорда чанд? 6000 шикарисанд. Ина, бародаро, гови ширдор, гусалачаш. И чанд сум боша, ака? 8000-у? 8000 гуфтаи. Бозорда чанд дорам? 71. 7000 сар шикарисанд дар бозор. Гови ширдор, гови ширдор, гусалачаш. Шуморо съёмка наминам. Ина, ира кайсан? Ин нақша чанд кайша? 8,5. Бозорда чанд доран иша? 8000. Бародаро, ина гови қисир, бародаро. Ин нақша чанд кай, акаҷон? 9000-у. 9000-ш гуфтаисаст. Дар бозор чанд доранд? Ҳашт ҷумдайсанаш. Дақиқа розӣ нести, ба фикрам. Ча пур кард. Ина, бародаро, гови шветси зотӣ тамошо кунед. Ин нақша чанд кай, яка? 19 000 гуфтаисташ. Дар бозор чанд дошта бошанд? Боз чанд моҳа бағыз ай? 3,5 моҳ. 3,5 моҳа бағыз будааст. Бародаро, 3,5 моҳа бағыз. Як гови алабалаи ҷӯшо зотӣ, бародаро, бинед. Бародаро, бистумша бинед. Ин нақша чанд каяка? Чанд харидиш? 900. 900 харидааст. Ғуноҷин нақша чанд каяка? 7,5 ҳазор бо савдо мешавад. Бозорда чанд доранд? 6,5 кайса розӣ нести? Дар бозор 6,5 кайса розӣ нести. Ғуноҷин. Гови ҷӯшо, гусалачаш. 28. Ин нақша чанд ки яка? 13 000 гуфтаистан. Бозорда чанд доранд? 11. Шумода чанд? 10. Шумода чанд ҳазор розие, мақсад барои фурӯхтан? 11,5. 11,5 да 100%, а? Ина гови ширдор, гусалачаш. Ин ба фирм гусалачаш ҳафтаина шидаги нест, дурӯза е гусалачаш. Гусалачаш дурӯза, бистумаш. Ин нақша чанд ки, тағоҷон? Нархи чандай? 54 касидай. 5400. 57. Шумо 57, дар бозор 54 кайсан. Ина гови ширдор, тамошо кунед, бародаро. Ҳамаш ин баҳри шумое, бародарои азиз. Гови ширдора ё гови буғоз, ина, бародаро, ҳомиладор, 7 моҳ ҳомиладор будааст. Бинед, нақша чанд ка бошад? 5,5 мегем, бо муомила. 5,5 бо муомила мешавад. Бозор чанд доранд? Бозор 49, 4900. 4900 шикайсан, ба дақиқа розӣ нестӣ, дақиқа розӣ нестӣ. Ира 5,5 мегем, буғиза, бо арзон мешавад. 7 моҳ буғиза. Дор, бародаро, тамошо кунед. Ин нақша чанд ки яка? Нархи чанд? 5,5. Бозорда чанд доранд? 49. Бозорда 49 кайсан, бародар 5,5-ш гуфтаистас. Ина, бародаро, гова бинед. Ина гови ҷӯшои, не, гусалаш. Нархи чанд боша, ака? Нархаш мешидаги 6000. Мешидаги шуд, последний цена 6000. 8. 8, 8000. Фаҳмо, фаҳм, 8000. И чанд қай шир медода боша, ака? 4 литр шир дора. Гусалаш пашти, гусалаш чени худаш шидаги, машоалло. Нигаҳ кунед, ғуноҷина ё гови ҷӯшо? Гови ҷӯшо бегусала будааст, оғоҷон. Мумкина не, гусалаша фурӯхтагия. Ин нақша чанд ка, яка? 5000 мегӯ, бо савдо мешавад. Бозорда чанд доранд? 4 сум боло.